ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷ. дӯстони азиз, дар имзо навор 12та хонаҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Хонаҳои арзони заминӣ аз 65 000 сомонӣ сар мешаванд ва квартираҳои тайёр аз шаҳри Душанбе бо нархи 115 000 сар мешаванд ки нархҳои арзон баҳри шумо омода кардем. Квартираҳо аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Хуҷанд, аз шаҳри Бохтар, аз Ҳисор, аз Ваҳдат ва аз шаҳри Турсунзода. Хонаҳош аз 65 000 сомонӣ сар мешаванд ки тайёр. видеонавори моро дӯстон то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кор ҳастанд. мо дар видео оянда албатта ҷудо карда пешкаштон мекунем. агар шумо дар хали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин чизе ки барои фурӯхтан бошад, инам хел сурат маълумот ҷорӣ кунем. мо дар видео оянда фурӯшда мегузорем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 145 сомонӣ. мо бошад навора сар мекунем. то охираш тамошо кунед. лайк ва дастгиритонро фаромӯш накунед. рафтем. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Каротигинский уфтагаси кӯчаи дуюм. шаҳри Душанбе, Каротигинский кӯчаи дуюм. дӯстони азиз, лаби роҳда 7 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр ки якта калидор, ошхона, баня, кухнӣ дорад. дӯстони азиз, хонаҳо ҳар як кадомшон мега ремонтҳои замонавӣ кардагӣ аст. фақат ҳамин берунша рангу бор мекунед, тамом. дута калидор, кухнӣ, ҳаммом, ҳоҷатхона, дарони хонаҳо ремонтҳои замонавӣ кардагӣ. гирди хона маҳкам, подвал дорад. обсудиш мегӯяд позитсияни аст ва документош 100%. дарахтони навниҳоли мевадиҳанда дорад. ҷои беҳтарина оби гарми хунук, ҳамаш қоидави аст ки медорен зиндагӣ мекунен. ҳамаи хонаҳошо мегӯяд ремонт кардагӣ аст. фақат ҳамин берунша ранг мекунен, тамом ки беруншам шикатро кардагӣ аст. дарони хонаҳош уже омода ва тайёр аст. нархи хона мегӯяд дӯстони азиз 450 000 сомонӣ аст. бо муомилаи хуб арзон карда метавонанд. ҳамаи шароитош муайян аст. 7 сотиқ замин, 3 дар хона, подвал, дута калидор ки инашам ду дар дига хона ҳисоб мехӯрад ки 5 дар хона мешавад. кадоме ки мехарам мега бо арзонтар мекунем. ҳар як кадомшон ошхона, баня, кухни аделни ремонт дорад. рақамҳо мегафоншон аст. аз ҳамин рақамҳо дига маълумоти пурраша занг зада гирен, савдо мешавад. шумо дам агарам хали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин чизе ки барои фурӯхтан агарам хел дошта бошед, сурат маълумот ҷорӣ кунед. мо дар видео оянда фурӯш рекламада мегузорем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир, дар ҷамоати Истиқлол гуфтагӣ аст. деҳаи Махтумқулӣ ва водии Чор. ноҳияи Қумсангир, ҷамоати Истиқлол, деҳаи Махтумқулӣ, водии Чор. агар мо ягон ҷоша неправилно фаҳмида бошем, аз ҳамин рақамҳо дига маълумотша метавонен гирен. замини хона бениҳоят калон. дӯстони азиз, 24 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр, якта калидор, ошхона, баня, кухнӣ дорад. боз якта дигар долон, гирди хона ҳамаш маҳкам, замин кушод, гандум коридагӣ аст, баня, ҳоҷатхона ва ҳоҷатхонааш бо қати туалет аделни ҳам дорад. якта дига хоб дар пеши хона мегӯяд канали об мегузарад ва дар дуни хона ҳавзи об ҳаст. дӯстони азиз, хоб ҷои нағзда мега оғол дорад барои ҷои гов мол нигоҳ кардан. дарахтони мевадиҳанда дорад. обсудиш ҳастай. лаби роҳда ҳамаи чизҳои лозимӣ дар наздикиш ҳастай. нархи хона мега 200 000 сомонӣ аст. бо муомила ҳам дорад. ина рақамҳои тисел тоҷикистон ва рақамҳои россия аст. дар ин рақамҳошон ватсап пайваст доранд. кадоме мехоҳад ҳамаш 100% ҳуҷҷатш кардӣ бо муомила мекунанд. марамат тамос гирен. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. бародарон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт, аз бозори Корғун ва Саховат гуфтагӯяд то ҳамин хонара 9 километр ҳамагӣ роҳ аст. пушти заправкаи Фирӯз аз Корғун то ҳамин хонара 9 километр роҳ аст ки ҷои беҳтарин, хонаи арзон. обшим 3 сотиқ замин дорад ки 2 дар хона кардагӣ тайёр, якта калидор, дарони хонаҳо ремонти замонавӣ кардагӣ. ин хонаҳо хонаи навсохтай. ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100%. обсуд позитсияни аст. гирди ванашда ҳамаи одамо уже зиндагӣ доранд. яъне ки сироша мегӯяд пул дар кор дошта мефурӯшад. яъни ҷои нағзе хонаи арзон аст ки бо нархи 135 000 сомонӣ. дӯстони азиз, бо арзон мешавад. метавонед ки дар бари ҳамин хоминҷа бо яктага каттежа бардоред. обшим 3 сотиқ замин, 2 дар хонаи тайёр, ремонтҳои замонавӣ. рақамҳои тоҷикистоншон аст ва рақамҳои россияшон. дар рақамҳои россияшон ватсап пайваст дорад. одамони харидори аниқ бошад, наличи бо арзон муомила мекунанд. шаҳри Душанбе, аз Корғун то худа 9 километр, пушти заправкаи Фирӯз. марамат тамос гирем, бо қатон муомила мекунанд.
хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст баъдро инашам қарор дорад дар шаҳри душанбеи пойтахт дар тарафҳои 9 километр гуфтага аст. Аз роҳи калон мегӯяд 3 километр мегӯяд боло ҷои роғуниҳо дар мегӯяд ноҳияи рӯдакӣ. Тарафи 9 километр аз роҳи калон 3 километр мегӯяд болотар роғуниҳо дар ноҳияи рӯдакӣ ҷои соз дар мегӯяд. 6 сотиқ замин дорад ки 4 дар хона кардагӣ тайёр ки якта калидор ошхона баня кухнӣ дорад. даруни хонаҳош мегӯяд 14 ба 14 бадуни азиз ва 4 дар дига хонаи ремонти замонавӣ кардагӣ аст ва дутаи дига ванна, дутаи дига ҳоҷатхона ледни ва зимни, боз якта ошхонаи 15 метра аст ки хело калон аст. бо ошхона отделни анҷомхона гирди хона маҳкам дар наздикиш мегӯяд мактаб мағоза ҳамаш наздикиш аст. хона мегӯяд хонаи дуошуна ҳисоб мехӯбад, яъне ки проекти нав кати аст ки замонавӣ ҳар як кадомашон то ошхона баняша ремонт кардагӣ аст. наздида ҳама чиз аст. обсӯд мекард позитсияни доранд. хонаро мегӯяд бо нархи арзон фурӯхта аст. нархи хона бадрон 450 000 сомонӣ аст ки 40 000 доллар мешавад ба доллар кати бо ҳамирам арзона мекирем мегӯяд сӯрошна сум дар курай. ҳамаи ҳуҷҷатошон 100% аст бо арзон мешавад. рақамҳои расия доранд. дар ин рақамҳои расияшон ватсапам пайваст доранд. гиҷоишта ки нафаҳмида бошед дар ҳамин рақамҳо нависен ки занг занен дига маълумотша мефаҳмонанд. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри душанбе дар ноҳияи шомансор гуфтага аст. кӯчаи 2 гузаргоҳ бинокорон гуфтага аст. доми 7. ҳамин хел маълумот аст. дигаша худатон мегирен. якхонага квартирае ки духонагаш кардагианд дар 5-ум ошина қарор дорад. 36 квадрати метре ки обсвет аст. ошхона баня кухнӣ дорад. хона мегӯяд бо кондитсионер термиз ва стенка ҳамин хечокати яъне ки ҳамаша қатишон метия мегӯяд бо ҳамин чизи чораш кардем дар ҳамин нархаш хушай. то ҷои боғчаи кӯдоконаро мегӯяд 300 метр роҳ аст мегӯяд то майдончаи варзишгоҳ мегӯяд 50 метр роҳ мегӯяд яъне ки ҳама чизош дар наздикиш аст. ҷои назда мегӯяд ва балкон ҳамин хел чизо ҳам дорад. хона мегӯяд бо сатҳи сифати баландкати яъне ремонт карда шудааст. ҳамаи шароитош муҳайё ҷои назда. бо нархи 270 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. бо арзонам мешавад яъне ки духонага квартира бо маҳсулоти 36 квадрати метр 5-ум ошина. дар хона кондитсионер стенка ҳамин хел термиз ҳамаша қатишон метиянд. рақамошо дар поини видео аст. мегафона кадоми шумо харидор ки бошен аз ҳамин рақамҳо дига маълумотша гирен. аз шумо хоҳиш мекунем ки лайкотонро гузорем ва навора дар ватсап имо падилсаш кунем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар маркази шаҳри ваҳдат мегӯяд соҳибшон срочно мегӯяд квартира мефурӯшем бо ҳамаи чизу чораш. якхонага квартира аст ки дар 4-ум ошина қарор дорад. 50 квадрати метре обсвет ҳаст. ошхона баня кухнӣ термиз кондитсионер шифонер кухни гарнит ҳамаш аст. хона мегӯяд бо ҳамаи чизи чораш савдо мешавад. хай чӣ хеле ки дар сурат дидасен ҳамин хонада ҳама чиз аст бо ҳамаи чизи чораш гуфтааст соҳибшон. бо нархи 195 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. бо муомилаам дорад. будан дӯстони баъдроне ки аз шаҳри ваҳдат ҳам хеле квартираи арзон сурана квартираи озода тозаи нав ремонт кардагӣ 50 квадрати метр 4-ум ошина бо ҳамаи чизи чораш. рақамҳо мегафоншон настиг аст. аз ҳамин рақамҳо метавонед бештар маълумотша занг зада пурсен. агар шумо дар ҳамхали квартираҳои фурӯшии хонаҳои заминӣ ки замини холӣ мошин ягон техника чизе барои фурӯхтан дошта бошен инам хел сурат маълумот ҳамаша нависта роҳӣ кунед дар видеои дар ватсап имои мо дар видеои оянда фурӯш рекламада мегузорем. дастгиритонро фаромӯш накунед лайкҳоро гузоред ва навора падилсаш кунед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри душанбе дар райони синдоғ гуфтага аст. зарафшон пеши бозорчашда дар райони синдоғ ва зарафшон рӯпарои бозорчашм мега соҳибшон. якхонага квартира аст ки дар 5-ум ошина қарор дорад. 50 квадрати метре ки хоҳем духонага кардам барое ки маҳсулоташон хело калон аст. 50 квадрате даже сехонагам агар тақсим кунед мехоҳед мекунед. обсвет дорад. ошхона баня кухни отоплени термис ҳамаш қоида аст. хона ремонти хуб дорад бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш медорен зиндагӣ мекунед. хай чӣ хеле ки дар навор худтон дидесен. нархи квартира мегӯяд 285 000 сомонӣ аст. бо муомилаам дорад. одамони харидор бошад омада аз пеш бинан савдо мекунем. ҳамаи шароитош муҳайё аст. хай бо ин чизи чораша қатиши худчон бо масъала барое ки аз ин бора ягон чи гуфтагӣ нест. 285 000 сомонӣ савдо мешавад. номерошон дар поини видео марҳамат кардам мехарад. метавонед тамос гиред.
хонаи фурӯшии заминӣ аз Сайбаладрон ки хонаи арзона касае ки қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дар совхози якум гуфтага аст деҳаи Тутблоки Нав. Ноҳияи Ёвон совхози якум деҳаи Тутблоки Нав. Кадоме ки нафаҳмед бо аз соҳибашон пурсида мегӯяд хона мегӯяд сирошнай бо нархи арзон 12 сотиқ замин маҳсулот дорад ки ду дар хона кардаги аст ки якта калидор об свет дорад. Хона дар ошу хайр ремонти средня барои зиндагӣ мешавад. Сирошна мегӯяд сум дар кора мебошад бо нархи 65 000 сомонӣ. Буданд дӯстоне ки аз ноҳияи Ёвон ҳам хеле хонаҳо арзон карданд. Ин хонара ба мо равон карданд ки мо сирошна фурӯшта гузорем. Рақамҳои телефоншон аст кадоми шумо харидори аниқ бошад аз ҳамин рақамҳо метавонед бештар маълумоташа гиред ки 12 сотиқ замин ду дар хона бо нархи 65 000 сомонӣ. Агар хонашон маъқул нашавад метавонед ки дар ҳаминҷо шумо хонаи нав карда ба дили хотатон гиред. Барои дигар маълумоташа аз рақамҳошон гиред лайкотон нагузоред ва ссилкаи навори моро дар васаб имо чизе дорен падилсаш кунед. Квартираи фурӯшии навбатӣ аз Сайбаладрон инашам қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино гуфтага аст пушти управленияи ГАИ ва бозори Балх нарафта мега соҳибшон. Райони Сино пушти управленияи ГАИ бозори Балх нарафта мега дом дар ҳаминҷаи райони Сино. Якхонага квартира аст ки дар шашум ошина қарор дорад 46 квадрати метр. Доми 6 ошина дар шашума 46 квадрати метр. хони духонагам ба фикрм карда метавонед. Хона бо ҳамаи чизи чораш об свет ҳастай ошхона баня кухни гарнитур термис ҳамаш дора. ремонти хона хуб астай барои зиндагӣ кардан 100% омода ва тайёрай бо ҳамаи чизи чораш. маълумотои бештарша бо хайхотон пурсида мегиред. нархи квартира мега 290 000 сомонӣ астай бо муомилаи хубам дорад. одамоне ки харидори аниқ бошад омада аз пеш бинанд мега маъқулшон бошед яъне арзон карда метиҳанд. номери телефоншон ва видео аст. дӯстони азиз аз шумо хоҳиш ки лайкотона бозам таккор шава гузорен ва селкаи навори моро дар васаб имо чизе дорен падилса кунед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Хуҷанди бо осонӣ дар 12 микрорайони шаҳри Хуҷанд мега соҳибшон лаби роҳ. якхонага квартира аст ки дар якум ошина қарор дорад 38 квадрати метр. об свет ҳастай ошхона баня кухни термис дорад бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст. ремонти хонаам хуб аст метавонед зиндагӣ мекунед. ин хона якхонага аст ба духонагам алиш мешава мега соли ки духонага боша мегад алиша мекунем кадоме ки сумката мегирад бо нархи 197 000 сомонӣ аст бо арзона мешавад. 197 000 сомонӣ муомилаи хуб дорад. якум ошина мегад наздики лаби роҳ. ҳамаи шароитош мегад муҳайё аст даромада зиндагӣ мекунен яъне ки ҳамин хел вариант дорад. рақамҳои телефоншон тисел аст кадоме ки дӯстони аз замини шаҳри Хуҷанд ҳамин хел квартира лозим аст марҳамат метавонад тамос гирад. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Турсунзода дар Рега дар 4 микрорайони шаҳри Турсунзода гуфтага аст соҳибшон. духонага квартира аст ки дар дуюм ошина қарор дорад бо маҳсулоти 68 квадрати метр яъне ки ин хона дар сехонага чорхонага ҳам карда метавонед. духонага квартира дуюм ошина 68 квадрати метр шаҳри Турсунзода ва 4 микрорайон мегӯяд соҳибшон лаби роҳ. доми нав ва ремонтҳои замонавӣ кардагӣ аст бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин аст. об свет ошхона баня кухни термис ва отоплениям пайваст дорад. хона мегӯяд ремонти замонавӣ ҳамаш қоидавӣ кардагӣ бо нархи мегӯяд 280 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. бо арзонам карда метавонем муомилаи хубам дорад. кадоми шумо агар харидор ки бошед рақамҳои мегафоншон нависида аст аз ҳамин рақамҳо метавонед бештар маълумота гиред марҳамат тамос гиред. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе. чӣ хеле ки дар аввали навор гуфтем ки хонаи арзона квартира аз шаҳри Душанбе ин ҳамин квартира аст. дар шаҳри Душанбе райони Сино гипразен кӯчаи Навбаҳор 2 гуфтагӣ аст соҳибшон назди мактаби 91. дӯстони азиз хона якхонага аст ки дар якум ошина ҷои такхона дай яъне ки цаколни квартира мешавад. баъзе одамода маъқул намешаванд баъзе одамода маъқул мешаванд. цаколни квартира якум ошина ҷои такхона мешавад. доми навдай 30 квадрати метр ки об свет ҳастай ошхона баня кухни дорад. хона мегӯяд ба пеши дом мегӯяд ба ҳамаи намуд транспорт ҳамаи намуд маршрутка мегзара мегӯяд ҷои нағздай яъне ки транспортҳои 2 19 14 54 ва 58 мегзарад. дар хона об свет ҳастай ошхона баня кухни термис кухни гарнитур ва ҳамаш кондитсионер дорад. хоб срочно мегӯяд мефурӯшад бо нархи 115 000 сомонӣ аст. бо ҳамирам
арзон када метия мега не ки срочно сум дала кора. Дӯстони азиз, ина вариантҳои хуб назди мактаб мағоза ҳамаш дар наздикиш аст ки метавонед зиндагӣ мекунем. Якум ошона ҷои такхона мешавад 115 000 сомонӣ хонаи тайёр. агар шумо давонхали квартира замин хона ягон мошин барои фурӯхтан дошта бошед, ин хес сурат маълумот ҳамаша нависа роӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта мемонем. дӯстон, ин буд 12 хонаи ки мо пешкаш кардем. То видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.